рақобат голи задаи Дороберга шафас масофаи дур ҳисобро боз кард. Бисёр ҳам бозигузори хуб буд ва футболбози рақами 5 Легартадас голи зебо ин давро ба самар расонид. Ва баъдан дар дақиқаи 66-ми рақобат пас аз як бозигузори Хайрулло Азизов нимуҳофизатгари дастаи Легартадас баъди партофти Амирҷон Сафаров тавонист ки голи дуюми регариҳоро ба самар расонад. ва Амирҷон Сафаров дар бозии имрӯза шояд беҳтарин бозингар ҳам бошад, чунки як гол ва як партофти головар дорад ва бояд бигӯем ки ӯ дар дақиқаи 80 ба задани гол даст ёфт. Амирҷон Сафаров ва пас аз як гузариши зебо тавонист аз бозингарони клуби маркази варзиши Артиши Помир дарвозаи Алиакбар Аҳакиро рахна бикунад ва ҳисобро 3-0 намояд. Ин пирӯзӣ барои ҳаводорони бошгоҳи футболи Легартадас муборак бошад. Ин ғалабаи дуюми онҳо пайҳам дар ин мусобиқот ба ҳисоб меравад ва бо касби 8 имтиёз онҳо як зина боло баромаданд, яъне мавқеи дастаи Куктошро ишғол мекунанд дар зинаи 4 ва нобаста аз бохт клуби маркази варзиши Артиши Помир дар зинаи 3 қарор мегирад. Ва ин бозӣ албатта даври 6 буд бо иштироки дастаи Шаҳрӣ, Душанбе ва Турсунзода.